Ассалому алайкум. Як гурӯҳ духтарон бачаҳоро аз намоз хондан бероҳ мекунанд. Бачаҳо чӣ кор доранд ба духтарон? Бачаҳо бояд ба духтарҳо суҳбат накунанд, агарчи духтарҳо имрӯз ифлос шуданд. Шумо худ чӣ кор кунед? Эҳтиёт кунед, коре кунед, ки бо духтарҳо ҳамсуҳбат нашед. Албатта, бо духтар ки ҳамсуҳбат шудӣ, бо духтар ки суҳбатҳо ки гарм шуд, тура намегзорад, ки вай намоз бихонӣ. Зеро намоз ки хондӣ, бояд ки тура аз суҳбати духтару аз зино ин намоз манъ кунад. Модоми намози ту тура аз суҳбат кардани бо духтарҳову аз корҳои фаҳшу фоҳиша манъ ки накард, ин намози ту намозам нест. Ассалому алайкум, домлои ширин сухан. Баъд аз салом якчанд савол дорам. Ҳоҷиён ҳаҷ мераванд, баъд аз ҳаҷ омаданашон тӯй мекунанд. Ин чӣ хел мешавад, ба мо фаҳмонед. Дуюм, аз ҳавас дандони тилло кардед, баъдан пушаймон шудӣ, аз рӯи нофаҳмӣ буд. Ба мо мегӯед, ки нони хӯрдагиятон ҳалол нест. Инро бар мо фаҳмонед. Яъне ҳоҷиҳое ки, мисол, тӯйҳо ороста мекунанд. Имрӯз чандин ҳоҷиҳоро дидем, ки дар тӯйҳо арақ медиҳанд, дар тӯйҳо раққоса меоранд. 400 доллар, 500 доллар барои ҳамун раққосаҳо ҷудо мекунанд. Хайвор ба ҳоли ҳамун ҳоҷӣ, ё домуло бошад, ё шайх бошад, касе набошад. Модоме ки ба коре ки мауш барои чӣ алҳол гуфтам, ки муҳаббати мову шумо дар ҳолате ба пайғамбари Худо зоҳир мегардад, равшан мегардад, ки мо пайрави Муҳаммад бошем, саллаллоҳу алайҳи васаллам. Касе пайрави пайғамбари Худо мешавад, бояд аз ин ифлосиҳо дур бошад. Ҳоҷие ки арақ дод, ҳоҷие ки раққоса овард, ҳоҷигишам бечора савобаш гум мешавад, мартабаи ҳоҷигишам дигар аз байн меравад. Ва фардои қиёмат аз рӯи ин қадар оят, ҳадисҳое ки алҳол мехонем, Худо доност, ки вай дар сафи ҳоҷиҳо ҳаст ё на. Ира Худо доност. Хеле ҳолаш мушкил аст. Бояд ҳоҷиҳову домлоҳову инҳо чӣ бошанд? Инҳо як мисоле дар байни мардум бошанд, инҳо намуна бошанд. Мардум аз инҳо бояд ибрат бигиранд. Вақте духтари домло бошад, ё шайх, ё ҳоҷӣ, агар дар байн баробар, мисол, рақсу бозӣ кард ё сарша луч кард, тарки сатр кард, пас дигар мардуми оддира мо чӣ гуна насиҳат кунем? Агар аз ҳавас касе ки дандони тилло мекунад, дандони тилло аз ҳавас кардан ҳаром аст. Касе дандони тилло дорад, нони хӯрдагиша ҳаром намегӣ, лекин дар намозаш, дар ибодатҳош ҳамин амалаш чӣ мешавад? Халалпазир аст. Бояд ки дандонҳои тиллоро аз даҳан ҷудо кунад, бигирад. Илоҷ надорад. Аз ҳавас бошад, аз зебоӣ бошад, ҳеҷ вақт ба дандони тилло шумо чӣ кор накунед? Кӯшиш накунед, ҳавас накунед. Дандони тилло дар сурати рухсат аст, ки агар зарурат бошад. Зарурат бошад, майлаш, лекин зарурат набошад, барои ҳавасу барои зебогиш ин ҳаром аст. Ислом ина рухсат намедиҳад. Пайғамбари Худоро ҳадисша чандин борҳо ба шумо гуфта гузаштем, ки ҳатто чаллаи тиллоро дар дасти як ҷавон дид, ҳазрат аз дасти ӯ гирифт, чикор кард? Партофт, дар замин партофтуш. Вақте атрофаш ҷавонҳо, рафиқҳош гуфтанд, ки пайғамбар рафт, бигир, истифода кун, ин ҷавон, ки ҷавони имонаш ки мукаммал буд, чӣ гуфт? Гуфт: «Он чизеро ки пайғамбар дар замин партофтааст, ман ӯро дигар бори дигар намебардорам». Яъне чалла дохтанам ҳаром аст, гарданбанд дохтанам ҳаром аст, соати тилло ҳам ҳаром аст, ручкаи тилло ҳам ҳаром аст. Чизе ки тилло бошад, барои мард ҳаром аст. Мо шумо ҳақ надорем, ки инҳоро истифода кунем. Инҳо дар ибодатҳои шумо халал мерасонад ва ин нишонаи мардии шумо ҳам нест. Пул дорен, мол дорен. Имрӯз мусалмонҳо муҳтоҷ ҳастанд, имрӯз толиб илмҳо эҳтиёҷи китоб доранд, имрӯз масҷидҳо нотамоманд. Марҳамат, дар ин ҷа ёрдам кун. Ана нишонаи мардӣ.